салом дӯстон, чун Роналду Ал-Насрро барои идомаи корномааш интихоб кард ва баъд Месси ба дастаи чемпионати МЛС гузашт, мавзӯи баҳси беҳтарин будани онҳо байни мухлисон баръакс бештар гашт. Кадоме аз онҳо роҳи рақобатпазирро интихоб карда бошад? Ҷолиб менамояд, вале мо имрӯз навори аз ин савол ҳам дида ҷолибтарро пешкашатон мекунем. Чӣ мешавад агар дастаҳои МЛС ва Саудӣ бо сарвонии Месси ва Роналду бозие гузаронанд? Кӣ ғолиб мешавад ва кӣ ҳайати беҳтар месохта бошад? Албатта ин як фикри тасодуфӣ аст, вале метавонад ки ба баҳси дурударози мухлисон нуқта гузорад. дӯстон, Барселона аз оғози мавсим бо мушкилиҳои кадрӣ дучор шуда истодааст. Имрӯз даста дар сафар бидуни Араухо, Педриву Рафиня бозӣ мекунад. Ба фикри шумо то куҷо футболбозони ҷавони Барселона барои ба даст овардани 3 имтиёз кӯмак карда метавонанд? Барои боз ҳам шавқовар шудани ин бозӣ, дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. Дар менюи асосии барнома ба аксии даромада дар ставка без риска ба ғалаба ё мусовии дилхоҳ даста то $10 яъне 100 сомонӣ нотарсида ставка кунед ва дар ҳолати сохтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участие в аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. акнун мебинем ки чаро мавзӯъҳои баҳсӣ байни Роналду ва Месси то ин дам идома доранд. Яке аз блогерони варзишӣ Тейлор Твилмен пешниҳод кардааст ки бозие бо ситораҳои МЛС ва чемпионати Арабистон баргузор кунанд ки беҳтаринҳоро интихоб кунанд. Ин бозӣ Месси ва Роналдуро бори дигар рӯбарӯ месозад, бори дигар рақобат байни ду нобиға. Ҳамон блогер илова кардааст ки ба ҳам овардани ситораҳое ки дар МЛС ва Арабистон бозӣ мекунанд ҷолибтарин бозӣ барои мухлисони футболдӯстор мегардад. Месси имрӯзҳо дар Амрико шоҳигарӣ дорад ва боқимонда ситораҳо бошанд дар Арабистону Ховари Миёна аз худ дарак дода истодаанд. Агар шумо низ тарафдори ин иқдом бошед, пас лайк гузоштанро фаромӯш насозед. мебинем ки чӣ қадар мухлисони Роналду ва Месси канали моро пайгирӣ мекунанд. акнун лаҳзае тасаввур кунед ки намояндагони МЛС ва чемпионати Арабистон барои баргузории бозӣ мувофиқа карданд. Савол мешавад ки кадом лига беҳтар аст? Барои гирифтани ин ҷавоб мо ба маълумотҳо рӯй оварда ба чанд раунд тақсим мекунем. Якум маблағи умумии трансфериро менигарем. Тамошо кунед. Ин маълумоти трансфермарк оиди ҳама дастаҳо мебошад. МЛС арзиши 125 миллиард евро дорад. Чемпионати Арабистон бошад 911 миллион евро. Истед. Албатта касе инро интизор набуд. Чӣ хел Арабистон аз Амрико дида дар ин раунд ақиб монд? Новбаста аз харидани ситораҳои зиёд, Арабистон аз ин омил қафо мемонад, чунки дар Амрико шумораи дастаҳо ва бозингарон бештар ҳастанд. МЛС 29 даста дорад ки ба ду конференсия тақсим мешаванд. Шумораи бозингарон низ он ҷо зиёд мешаванд. муқоиса ба он Арабистон 18 даста дорад ки 512 футболбозро дар бар мегирад. акнун шинеду ҳисоб-китоб кунед. Кадом лига сифати беҳтари бозиро нишон медода бошад? Дар МЛС сари як бозингар 144 миллион евро хароҷот мерасад. ана дар пролигаи Саудӣ бошад, ин рақам ба 175 миллион евро баробар аст. хулоса дар ин раунд лигаи Арабистон 1-0 пешсаф мешавад. дуюм шумораи бозингарони хориҷӣ дар чемпионат. Арабистон қариб ҳар рӯз барои ҷалби бозингарони ботаҷриба талош дорад, аммо шумораи хориҷиён ҳамагӣ 27.8%-ро ташкил медиҳад. дар МЛС бошад вазъ бадтар аст ва бозингарони хориҷӣ 57.5%-ро ташкил медиҳанд. хуб, дар ин раунд ҳам ҳисоб ба фоидаи Арабистон боз меравад, зеро онҳо футболи маҳаллиро бештар такмил дода аз таҷрибаи ситораҳо мунтахабашонро қавӣ месозанд. раунди дигар ин сину соли миёнаи футболбозон аст. ин ҷо бартарӣ ба МЛС меравад, зеро сину соли миёнаи онҳо 26 сол аст ки 1.9 нишондод аз Арабистон ҷавонтар ҳастанд. ҳамин тариқ МЛС ҳисоби умумиро 2-1 мекунад. биёед ба трансферҳои бузурги лигаҳо менигарем. боварӣ дорем ки чемпионати Арабистон бо трансфери Роналду, Неймар ва Бензема ҳамагонро шокӣ карданд. дар мавриди МЛС бошад, Лионел Месси, Бускетс ва Жорди Алба мебошанд. ба номҳои ситораҳо дар Арабистон нигоҳ карда шояд шумо фикр кунед ки ду маротиба ҳисобро ба фоидаашон медиҳем, вале МЛС бозингаре дорад ки дар таърихи футбол беҳтарин аст. Лионел Месси ба зудӣ 8-умин тӯпи тиллояашро соҳиб мешавад. нигаред, бо ситораҳои худ чемпионати Арабистон 6 тӯпи тиллоӣ дорад. ана МЛС бошад, феълан 7 тӯпи тиллоиро дар ҳисобаш дорад. хай, ҳисоб 3-2 ба фоидаи Арабистони Саудӣ. ба дастаҳои лигаҳо ва дастоварди онҳо менигарем. тибқи маълумоти трансфермарк, Ал-Ҳилол бо арзиши 232.195 миллион евро, Ал-Наср бо 150.198 миллион евро, Ал-Аҳли бо 150.123 миллион евро ва Ал-Иттиҳод бо 118.193 миллион евро арзиш доранд ки дар умум 653.109 миллион евроро ташкил медиҳанд. агар ба топ 4 дастаҳои МЛС нигарем, он ҷо Интер Майами бо
83.9 миллион евро, Атланта Юнайтед бо 55.6 миллион евро, Лос Анджелес FC бо 55.4 миллион евро ва Нью Йорк Сити бо 54.64 миллион евро арзиш доранд ки дар умум 249.55 миллион евроро ташкил медиҳанд. ҳамин хел бо ҷалби ситораҳо Арабистон 4-2 пешсаф мешавад. қисмати ҷолиби навор ин ҷамъи ҳайати асосӣ аз лигао аст ки аз дастаҳои MLS шурӯъ мекунем. дарвозабони собиқи Боруссия Дортмунд Роман Бюрке ки дар Сент Луис бозӣ мекунад. ҳимоятгари 21-солаи Лос Анджелес Galaxy Лукас Калигари. дар марказ собиқ ҳимоятгари Челси Мет Миага. канориу аз Интер Майами Камал Мела. дар чап бошад Жорди Алба. Бускетсро дар маркази майдон мегузорем. яке аз ҳамлагарони бо маҳорати аргентинӣ Тиаго Алмада аз Атланта Юнайтед. дар нимҳимояи марказӣ Рики Пуч аз Лос Анджелес Galaxy ва Хенди Макта аз Нэшфилд. дар канори чапи ҳамла Лоренсо Инсини аз Торонто. нақши ҳамлагаро бошад ба Лионел Месси мегузорем. ин ҳайати асосӣ аз MLS шуд. акнун ба ҳайати чемпионати Арабистон менигарем. дарвозабони мароккоии Ал-Ҳилол Буно. дар марказ Фабиньо аз Ал-Иттиҳод. канори ӯ дар марказ Калиду Кулибали. ҳимоятгари сеюм бошад аз Ал-Наср ва мунтахаби Фаронса Саку Фофана. ду ним ҳимоятгари асосӣ Нголо Канте аз Ал-Иттиҳод ва Милинкович Савич аз Ал-Ҳилол. канори рости ҳамла ба доши Марез гузошта мешавад. Садио Мане дар канори муқобил. Неймар дар такмуҳоҷим. ҳамлагарони асосӣ бошанд Роналду ва Бензема мешаванд. ҳайати олив, аммо боз чандин ситораҳои дигарро истифода набурдем. дар MLS ин гуна бозингаронро ёфтан хело мушкил аст. новаста аз талоши Месси дар MLS ҳайати чемпионати Арабистон хело қавӣ ба назар мерасад. агар раваду бозӣ баргузор шавад, мо ҳисоби онро 3-2 ба фоидаи дастаи Арабистон пешгӯӣ мекунем. ба ҳамин тамом дӯстон, агар навор ба шумо писанд омада бошад, ҳатман ки лайки худро гузоред ва мунтазири навори ҷадид бимонед. хайр дӯстон.